شهر دوشنبه هستند مؤسسه‌های زیرتابی حکومت شهر که آنها میتوانند خانه‌های شهروندان را یعنی وای کنند، بهاگذاری کنند و هنگامی که شهروند مثلا اگر به همین بهاگذاری ناراضی باشد میتوانند به طریق سودی یعنی طلب کنند. وقتی که خانه ها برطرف می شوند و در جای خانه استقامتیشون باغ می شود یا یگان انشاءات معمولی می شود، این یعنی که زمین برای احتیاجات دولت و جمعیت گرفته می شود و در همین حال حقوق شهروندان حمایه می شود و همون جبران ضرر پورا به صورت حساب همون شخص می گذارد. وقتی که شهروندان آگاهی می یابند که خانه و تحت برطرف شوی قرار دارند، همین خیلی فکر میکنند که من حاضر یک ساختمان علاوه‌ای را در اینجا سازم و بنیاد کنم و جبران ضرر برای من بسیارتر ممکن پیشنهاد میشد که این نادرست می باشد. اینکه خویش و تبو رو از دوردست دعوت میکنم و در اونجا با قید میگیرم. این نادرست. салом алейкум дӯстон, академияи медведя силсила подкастҳои нави худро бо номи агар манзили шумо омода мекунад. ин силсила подкастҳоро мо якҷоя бо ҳуқуқшиносони ташкилоти ҷамъиятии марказии мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон таҳия мегардонем. номи ман беҳрӯз насриддинов ва имрӯз суҳбат мекунем бо шоҳзодаева гулгуна, ҳуқуқшиноси ташкилоти ҷамъиятии маркази мустақил оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон. мо саволҳоеро ки дар байни соҳибони хонаҳои бартараф шуда ба миён меояд имрӯз муҳокима хоҳем кард. салом алейкум гулгуна. ассалом. хушомадед мегӯем ба подкасти имрӯзаи мо. соҳибмулконе ки манзили истиқоматиашон бартараф карда мешавад ба чӣ ҳуқуқ доранд? صاحب‌ملکانی که خانه استقامتشان برطرف می شود و جبران ضرری مناسب حقوق دارند، نه وابسته از این که کوارتیره باشد یا که منزل استقامتی شخصی باشد. این در قانونگذاری جمهوری تاجیکستان و چی در قراری که مثلا از طرف حکومت شهر یا ناحیه قرار برآورده می شود وابسته بر طرف کردن منزل استقامتیشون در همونجا درد شده است که شهروند وقتی که خانهش برطرف می شود حتما راضی کننده شده جبران ضرر پرداخت کرده می شود یا که منزل استقامتی دیگر پیشنهاد می شود، بعد از آن خانهشون برطرف می کنند. فهمم. اگر صاحب ملک در خانه نوساخته شده квартира гирифтан намехоҳад, оё метавонад бар ивази он маблағ талаб кунад? фарз кардем хона бунёд мешавад, хонаи ӯро бартараф кардан, хона бунёд мешавад, лекин ӯ намехоҳад ҳамон, яъне ки аз ҳамон бино хона гирад. бале, дар қонунгузорӣ тартиб ва раванди муфассал вобаста ба пешниҳоди ҷуброн оварда нашудааст, лекин дар қонунгузорӣ оварда шудааст ки дилҳо яъне шаҳрванд кадом ҷуброни зараре ки интихоб кунад бояд ҳамон ба шахс бояд пешниҳод карда шавад. дар ҳамин ҳолат барое ки пардохт кунанд маблағ барои хонаи бартараф шаванда, хонаашонро сараввал бояд арзёбӣ кунанд, яъне баҳогузорӣ мекунанд ва баъде ки коршиносон баҳо мегузоранд, яъне чанд маблағ бояд ба он кас пардохт шавад ба соҳиб мулк, баъд аз он метавонад ҳамон шахс бар ивази хонаи бартараф шавандаи худаш маблағ бигирад ва маблағро айни ҳол ҳама тариқи бонкӣ гузаронда истоданд. амалиёти барои ҳамон шахс яъне соҳибмулке ки хонаш сурати ҳисоб мекушояд барои худашон ва ҳамон ҷуброни зарар пурра ба сурати ҳисоби ҳамон шахс мегузарад, ҷуброни зараре ки барои хонааш пешниҳод мешавад. шумо ки ба ин савол ҷавоб гардонидед, як бора ду саволи дигар пайдо шуд. оид ёне ки ман мехостам бифаҳмам, фарз кардем дар марказ خونه یعنی که بنا خونه برطرف کرده شد و بنا ساخته شد. این مبلغ دیگر مبلغ است از کنار شهر باشد اگر که خونه برطرف شود و بنا ساخته شود، مبلغش دیگر است.
дар ҳар ҷо ҳар маблағ мешавад. бале вақте ки ман ҳудуди танҳо шаҳрро дар назар дорам. ҳудуди танҳо шаҳр, бале вақте ки хонаҳоро арзёбӣ мекунанд ва ёро чӣ хел арзёбӣ мекунанд, яъне нархи бозоргониро мебинанд ва вобаста ба ҳамин нархи бозоргонӣ ки айни ҳол дар ҳамон маҳал ҳаст, аз рӯи ҳамон арзёбӣ мекунанд ва барои ҳамин мумкин ҳамон вайба камтар иваз шавад. Кӣ метавонад нархи манзили истиқоматиро баҳогузорӣ кунад? вақте ки хонаҳо таҳти бартарафшавӣ қарор доранд, мо дар таҷриба дида истодаем, баҳогузорӣ ё аз тарафи ҳукумати ноҳия ё ки аз ҷониби худи ширкати сохтмоние ки қарор гирифтааст барои бартарафшавии манзили истиқоматӣ, яъне фармоиш метиҳанд ва вақте ки фармоиш медиҳанд барои баҳогузорӣ, айни ҳол дар ҳудуди шаҳри Душанбе ҳастанд муассисаҳои зертобии ҳукумати шаҳр ки онҳо метавонанд хонаҳои шаҳрвандонро яъне вай кунанд, баҳогузорӣ кунанд ва ҳангоме ки шаҳрванд масалан агар ба ҳамин баҳогузорӣ норозӣ бошад, метавонанд ба тариқи судӣ яъне талаб кунанд ин хулосае ки коршиносон пешниҳод мекунанд, яъне баҳогузорӣ ки ҳамон маблағе ки онҳо дар ҳамон ҷо нишон доданд норозӣ бошад, онро метавонанд тариқи судӣ ҳамон хулосаро бекор кунанд ва дар ҳамин маврид метавонанд дар баробари ҳамин метавонанд дигар ҷо барои вай кардан, яъне аз нав баҳогузорӣ намудани манзили истиқоматии худашон вай кунанд. ба дигар ҷо гуфтед, ин ба куҷо бошад? вақте ки шаҳрвандон муроҷиат мекунанд, норозигӣ баён мекунанд, мехоҳанд ки бо аз сари нав хонашон баҳогузорӣ шавад, тавсия метиҳем онҳо ба коршиносоне ки дар муассисаи таҳти тобиати вазорати адлия кор мекунанд, ба он ҷо муроҷиат мекунанд ва хонаҳошона бо аз сари нав баҳогузорӣ мекунанд, хулоса ба онҳо пешниҳод карда мешавад. Гулгуна, агар дар минтақаи хонаи истиқоматии қаблӣ яъне бисёрошона сохтанд, соҳибмолкон ба ҷои манзили бартарафшуда яъне ки хонаи истиқоматӣ насохт ба даст меоранд. Вале агар манзили истиқоматии соҳибмолкон бартараф карда шуд ва ба ҷои онҷо дар онҷо аниқтараш боғи фароғатӣ ё ин ки иншоот сохта шудааст, соҳибмолкон яъне ки ба чӣ ҳуқуқ доранд? вақте ки хонаҳо бартараф мешаванд ва дар ҷои хонаи истиқоматишон боғ мешавад ё ягон иншооти маъмурӣ мешавад, ин яъне ки замин барои эҳтиёҷоти давлат ва ҷамъият гирифта мешавад ва дар ҳамин ҳол ҳуқуқи шаҳрвандон ҳимоя мешавад ва албатта ба онҳо яъне пешниҳод мешавад ки дар гирду атрофи ҳамон маҳалле ки онҳо яъне зиндагӣ мекарданд, аз ҳамон маҳал ба онҳо хонаҳо пешниҳод мешавад ва онҳо ҷуброни зарари муносибро мегиранд. оё аз болои қароре ки тибқи он манзили истиқоматии соҳибмулк бартараф карда мешавад шикоят карда метавонанд ё ин ки не? Масалан, агар манзили истиқоматии соҳибмулк дар маркази шаҳри Душанбе буд, бар ивази он хона дар канори шаҳр пешниҳод мегардад. тибқи кодекси расмиёти маъмурӣ шаҳрвандон метавонанд аз болои қарори мазкур шикоят овардан дар муҳлати муайян, метавонанд аз болои ҳамин қарор шикоят овардан, яъне барои бекор кардани шикоят овардан. масоати хона чӣ гуна умуман ҳисоб карда мешавад? замини пуррае ки дар он хона ҷойгир аст ё ин ки танҳо масоати зист? агар хона аз чанд ошёна иборат бошад, масоати квадратии ҳар як ошёна ба ҳисоб меравад. фарз кардем 4 сотиқ замин аст ва дар дохили 4 сотиқ замин 400 квадрат яъне ки ҷои зист аст ва ин ҳавлӣ бошад, фарз кардем аз 3 ошёна иборат аст. дар маҷмӯъ ин мешавад 1200 квадрат. бале, ҳангоми бартараф шудани манзили истиқоматӣ худи замин не, масоҳати зист масоҳате ки зери сохтмон ҳаст, ҳамон вай мешавад. яъне
ҳангоми бартараф шудан ва пешниҳоди ҷуброни зарар худи ҳамун масоҳате ки зери сохтмон аст ҳамунро ҳисоб карда ҷуброни пешниҳод мекунад. оддӣ карда агар ба тамошобинону шунавандаҳои худамон лазо фаҳмонем, дӯстони азиз, яъне ки 4 сотиқе ки ҳаст, 4 сотиқ ҳисобида намешавад, танҳо 400 квадрате ки ҷои зист аст. агар ошиёнаҳо бошанд, аз 3 ошиёна иборат бошад, яъне ки ҳамаш ҳисоб кашида мешавад. лек агар ки ба расмият дароварда бошанд ҳар як ошиёна. бале, ин чӣ хел гӯем, вақте ки манзилҳои истиқоматӣ асосан айни ҳол мушкилиҳои баъзе аз онҳо ҳамин ки ҳуҷҷатҳои ҳуқуқмуайянкунанда, яъне дуруст агар тартиб дошта ба тартиб дароварда бошанд тибқи қонунгузорӣ, онҳо метавонанд пурра ҷуброни худро ҳангоми бартарафшавии манзил бигиранд. лекин дар баъзе ҳолатҳо шаҳрвандон беэътиноӣ мекунанд ва ҳуҷҷатро ба тартиб намедароранд ва дар вақте ки таҳти бартарафшавӣ қарор мегирад манзили истиқоматишону ба онҳо ҷуброни муносиб пешниҳод нашавад, баъд аз он норозигӣ баён мекунанду вай мекунанд ки ин худи гӯем соҳибмулк худаш гунаҳкор аст. дар соҳибмулк худаш дар ҳамин ҳолатҳо ба беэътиноӣ, яъне ки гунаҳкор, яъне ки аз рӯи қонун ки кор накарда буд, як ошиёна ба қайд гирифта шудаасту дуввуму сеюму ошиёна ба қайд гирифта нашудааст. хоб, Гулгуна, чӣ гуна бояд барои бартарафшавии манзили истиқоматӣ яъне снос бояд омода шуд? оё масоати иловагӣ сохтан лозим ва ё ин ки хешовандони бисёрро дар қайд гирифтан лозим аст? ҳардуш нодуруст ҳастанд. ҳардуш нодуруст ҳастанд. бале. барои чӣ? вақте ки шаҳрвандон огоҳӣ меёбанд ки хонаҳо таҳти бартарафшавӣ қарор доранд, ҳамин хел фикр мекунанд ки ман ҳозир як сохтмони иловагиро дар ин ҷо созаму бунёд кунаму ҷуброни зарари барои ман бисёртар мумкин пешниҳод мешавад ки ин нодуруст мебошад. ё ин ки хешу табурро аз дурдаст даъват мекунам ва дар онҷо ба қайд мегирам. ин нодуруст мебошад, зеро ки вақте ки хона аллакай таҳти бартарафшавӣ қарор дорад ва он кас барои сохтмони иловагӣ иҷозат гирифта наметавонад. агар худсарона ягон иншооти дигарро ҳамонҷо созанд, барои сохтмони худсарона ҷуброни зарар гирифта наметавонад. ва ё ин ки ҳамин хештаборро бисёртар ба қайд мегиранду фикр мекунанд ки агар мо инҷо масалан шахсон бисёртар дар ҳамин ҳавли зиндагӣ мекунанд, мумкин ҳаминро ба инобат мегиранд ҳангоми ҷуброни зарар. инам нодуруст ҳаст, барое ки масоҳат, чӣ хел ки мо гуфтем, масоҳати зери сохтмонро нигоҳ мекунанд, на ин ки чанд нафаре ки дар ҳамон шаҳр, дар ҳамон худи хона зиндагӣ мекунанд. яке аз ин мебарояд ки новобаста чанд нафар дар ҳамон, зеро ки нафароне бо ҳастанд дар ақидаи ону фикри он ҳастанд ки агар як 5 нафар 6 нафар дар як хона зиндагонӣ кунанд, яъне ки як нафар 12 квадрат ин тибқи қонунгузорӣ ҳамин хел ҳаст ки барои ҳар як шахс 12 метри мураббаъ бояд ҷудо карда шавад. шахсе ки масалан дар хона зиндагӣ мекунад, вай бояд 12 ба ҳар як шахс 12 метри квадратӣ вай шудааст, ҷудо шудааст тибқи қонунгузорӣ. лекин вақте ки хонаҳо бартараф мешаванд, мутаассифона ин ба инобат гирифта намешавад. танҳо дар яъне ҳамон масоҳати зист, ҳамон масоҳате ки яъне ки дар ҳуҷҷати ҳуқуқманда муайянкунандашон чӣ қадар масоҳат яъне нишон дода шудааст, тибқи ҳамон ҷуброни зарар пешниҳод карда мешавад. Гулгуна, дар куҷо бо нақшаи шаҳрсозӣ ё нақшаи кул генеральный план шино шудан мумкин аст? То дар бораи кай бартараф шудани манзили истиқоматӣ иттилоъ пайдо кунем?
барои шинос шудан бо нақшаи кул яъне геймплан шаҳрвандон метавонанд ба сараёсати шаҳрсозӣ ва меъмории шаҳр бошад, ноҳия бошад, муроҷиат кунанд ва дар он ҷо метавонанд бо нақшаи кул шинос шаванд ва инчунин тариқи хаттӣ метавонанд дархост кунанд ба ҳамин хел мақомот ва озодона ба онҳо яъне ба дархосташон ҷавоб медиҳанд тариқи хаттӣ ва ба онҳо маълумот пешниҳод карда мешавад ки ин ё он маҳал леки ба онҳо зарур ҳаст иттилоот гирифтан вобаста ба ҳамин маҳал ба онҳо иттилоот дода мешавад ки масалан ҳамон маҳал таҳти бартарафшавӣ қарор дорад ё не маълумоти муфассал гирифта метавонанд. ташаккури зиёд. дӯстони азиз, саволе дошта бошед, шумо метавонед бо мо дар тамос бошед. ин буд подкасти мо ки ном гирифтааст агар манзили шумо ва бори дигар ёдрас мешавам ки дар меҳмонии мо имрӯз буданд ҳуқуқшинос Шоҳзодаева Гулгуна ва подкасти имрӯза якҷо омода карда шудааст бо ташкилоти ҷамъиятӣ маркази мустақил оид ба ҳуқуқи инсон. худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. хайр.